Райликма медони кадом райлик ҳамо яке як ҳаёт ту гуфта сух ту гуфта мурд неки нафаҳмидӣ HM Records. Да чашм дига бидай тай пас дига рафторай мон маҳӯй кунам шишай пиваи хафдора дафтора ғамша давоай хиёле мекунам да ғамаш мезанам маст мешам пускай гирам баранаш майли хидат хости майли маҷнуни пишти дари тинестам дига лайли ғайри мачантай дигада ту додаги дил татвар биля номус намеҷиқад вақти қасам хрида ки меги май тиям чихеки мададиям вақти пеши дига кас даи ту мада фикри тиям ралики авторитетет намемонад як ҳаёт даре бести бу мухлис тез меброрад ҳаёт биё ҳақиқата гуво да пои пастана забаска нӯшидана дига да ичиз дастана заба ишёри ҳар як кора бирор бирка вараққора қисака гапой бидара фама шинавандорам ҳаёти мавита гили сирхи прагулкамон ма сӯхтам вақте дастша дастои удамон пашти сухдиён шоидай номбойчи пиён бидам зиқ бидам бенастроени ба дили гирён бидам омадам хона оғоз кардам да блакнот ҳамимат на хотираҳои гузашта барои ма ғаниматан машқи камтар парто кайфа ёд кардами гапота партофти ма баде қати ту фаҳмидам ма ҳаёта ту доди шириниша неки тез гирифтиша ма ба ёдат баста қати кимки ёда маишат сигарети дастам шоидай ки кайки фикри ту мия сарда бад ма берин меброма дугметам ти як бор нахости фаҳмидан гапои дуни дил ма мехаридам ишқи тура аёчат ба нархи қимат ки ӯ хост омоди сумдори овату ба суханаш рафти ва камбағала натофтак сухтанаш атак ма хокистар шидам уже ай пеша бадам неки тура пусид қалбит ма гуфтам баскунака ахир ту кади корта бесум ё баразор та камбағал чанд рефиқон кина намешнавам фарёдта фаришта ишқи санҷишай ё ки ҳақиқатай ки да ишқи ёзи главни рол суми кисатай дискадай кадоме мада гуфтай ма ғамзадай е мужик хидтай пишти арусит кам задай хела задай так метарси ай даст натиша ай ёд ахир сандиту намехоҳи талхиша ай яке бубиниша яке чашми маздаша баду вақт мефаҳми мегӯй против рамаздашам ти ишқ яке мия дардаш ток мезана друнта вақте ё зайнита ё пелша мекушад дарутам вақте иш меқадрит кина зиндатай қабрит кина бад мефаҳми гапома бахшиш агар қарит кина неки ҳақиқатай чизе ё зира замондай қасам мехра вақте ишқ хаёлиш кори шайтондай вақте ё зайнита ё пелша мекушад дарутам ишқ яке мия дардаш ток мезана друнта